чор варзишгари тоҷик Муслимбек Каримов, Хайрандеш Муродзода, Мезорҷамил Рамазонов ва Наврӯз Каримзод дар рӯзи дуюми сабқатҳои чемпионати ҷаҳон оид ба куштини кураш, ки дар шаҳри Ашхободи Ҷумҳурии Туркманистон ҷараён дорад, ба майдони диловарӣ баромаданд. Муслимбек Каримов аз миёни варзишгарони меҳан дар вазни то 60 кило бо ҳамтои хеш аз Африқои Ҷанубӣ Девон Йорик Кук андари майдони рақобат гардид. Дар лаҳзаҳои аввали нерӯсанҷии мазкур Муслимбек ин ҳарифи хешро бо имтиёзи ҳалол мағлуб намуда, рӯи хешро ба даври дуюм ҳамвор сохт. дар даври дуюм ин варзишгари тоҷик бо Маҳди Ҳасан аз Кувайт даст ба гиребон шуд. дар дақиқаи аввали сабқати мазкур довар бинобар камкорӣ ба варзишгари Ҷумҳурии Кувайт огоҳӣ дод ва Муслимбек соҳиби имтиёзи чала гардид. дар дақиқаи дуюми қуввасанҷӣ Муслимбек аз як ҳолати мусоид истифода намуда соҳиби имтиёзи бадан шуд. варзишгари тоҷик бо ин қаноат накард ва бо гузораи ҳамагӣ чанд сония бо партофти зебои хеш рақибашро ба тахтапӯш зада, рӯи худро ба марҳилаи нимниҳоии чемпионати ҷаҳон ҳамвор сохт. дар марҳилаи нимниҳоии чемпионати ҷаҳон Муслимбек бо соҳиби майдон куштингири туркман Вера Авлиёқулов зурозмоӣ кард. дар сонияҳои охири дақиқаи аввал Вера аз як имконияти мусоид истифода намуда имтиёзи он бош ба даст овард. дар дақиқаи сеюми рақобат довар бино бар камкорӣ ба варзишгари тоҷик огоҳӣ дод ва куштингири туркман соҳиби имтиёзи чала шуд. Муслимбек дар идомаи нерӯсанҷӣ як партофти зебо намуд, ки сараввал аз ҷониби доварон имтиёзи ҳалол баҳогузорӣ шуд, аммо пас аз тамошои наворҳои такрорӣ имтиёзи мазкур ба он бош табдил дода шуд. дар сонияҳои поёни рақобат варзишгари тоҷик аз сабаби камкорӣ огоҳии дуюмро гирифт ва имкони роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоии чемпионати ҷаҳонро аз даст дод. новобаста аз ин Муслимбек Каримов соҳиби нишони биринҷии чемпионати ҷаҳон оид ба куштини кураш дар соли 2023 шуд. Хайрандеш Муродзода барандаи нишони биринҷии 19-умин бозиҳои осиёии Ҳанжоу, ки зери вазни то 66 кило рақобат дорад, дар даври аввали чемпионати ҷаҳон бо куштингири Ҷумҳурии Доминикан Гилберт Франкбел маҳоратсанҷӣ намуд. Хайрандеш дар дақиқаи аввали нерӯсанҷӣ тавонист соҳиби ду имтиёзи чала гардад. дар оғози дақиқаи дуюм бо партофти олии хеш рақибашро ба тахтапӯш зад ва роҳхати даври дуюмро ба даст овард. Хайрандеш Муродзода дар марҳилаи чорякниҳоии чемпионати ҷаҳон бо ҳамтои худ аз Ҷумҳурии Қирғизистон Ислом Қамчибеков зурозмоӣ кард. дар дақиқаи аввали нерӯсанҷӣ Хайрандеш бо як партофти сари шона имтиёзи чала кор кард. дар оғози дақиқаи сеюм довар бинобар камкорӣ ба варзишгари қирғиз огоҳӣ дод ва Хайрандеш соҳиби имтиёзи дуюми чала гардид. 22 сония мондаанд то анҷоми вохӯрӣ Хайрандеш имтиёзи сеюми чаларо ба даст оварда ба даври нимниҳоии сабқатҳои чемпионати ҷаҳон баромад. Хайрандеш Муродзода барандаи нишони биринҷии 19-умин бозиҳои осиёӣ дар марҳилаи нимниҳоии сабқатҳои чемпионати ҷаҳон оид ба куштини кураш, ки дар Ҷумҳурии Туркманистон ҷараён дорад, бо намояндаи Узбекистон Чори Зоиров рақобат кард. дар дидори мазкур варзишгари узбек пайҳам соҳиби се имтиёзи чала гардида, рӯи худро ба даври ниҳоии сабқатҳои чемпионати ҷаҳон ҳамвор сохт. Хайрандеш Муродзода бошад соҳиби нишони биринҷӣ гардид. Мирзоҷамил Рамазонов варзишгари шинохтаи тоҷик дар чемпионати ҷаҳон оид ба куштини кураш дар вазни то 81 кило ҳунарнамоӣ намуд. дар даври аввали чемпионати ҷаҳон Мирзоҷамил бо куштингири таиландӣ Ратанат Каусатан нерӯзмоӣ кард. дар рақобати мазкур Мирзоҷамил бо як партофти зебо рақибашро ба тахтапӯш зад ва ба даври дуюм баромад. дар даври дуюми сабқатҳои чемпионати ҷаҳон оид ба куштини кураш Мирзоҷамил Рамазонов бо ҳамтои хеш аз Юнон Григориос Гваккос розмоӣ намуд. дар сабқати мазкур Мирзоҷамил бидуни мушкилӣ пирӯзӣ ба даст оварда, рӯи хешро ба марҳилаи чорякниҳоӣ ҳамвор сохт. довари марзи майдон пайҳам бино бар камкорӣ ба куштингири юнонӣ се огоҳӣ дод ва ғалаба насиби Мирзоҷамил Рамазонов шуд.
барои роҳ ёфтан ба марҳилаи нимниҳоии сабқатҳои чемпионати ҷаҳон оид ба куштини кураш Мирзо Ҷамил бо Бекадил Шоимардонов аз ҷумҳурии Қазоқистон дидор кард. мутаассифона дар нерӯзмоии мазкур варзишгари тоҷик шикаст хӯрд. Бекадил дар сонияҳои охири дақиқаи аввал имтиёзи ҳалол ба даст оварда роҳи хешро ба марҳилаи нимниҳоӣ ҳамвор сохт. варзишгари дигари тоҷик Наврӯз Каримзод низ натавонист ба марҳилаи нимниҳоии чемпионати ҷаҳон оид ба куштини кураш роҳ ёбад. ӯ сабқатҳоро аз марҳилаи чорякниҳоӣ оғоз кард ва дар як рақобати сахту сангин аз Ҷедиён Квонг намояндаи Кореяи Ҷанубӣ шикаст хӯрд. дар нерӯсанҷии мазкур варзишгарон пурра 4 дақиқа сабқат карданд. Каримзод дар муборизаи мазкур огоҳии охиронро гирифт ва аз идомаи сабқатҳои чемпионати ҷаҳон бенасиб монд. бо ҳамин тартиб чемпионати ҷаҳон оид ба куштини курашро варзишгарони тоҷик бо ба даст овардани 4 нишони биринҷӣ ҷамъбаст намуданд. қобили қайд аст ки дар рӯзи аввали сабқатҳои чемпионати ҷаҳон Фирдавс Насимов дар вазни то 100 кило ва Хуршед Маҷидов дар вазни ҷамъи 100 кило низ соҳиби нишони биринҷӣ гардида буданд.